امروز 22 январ قرار داریم در مول بازار شهر بختر در این ویدیو سیمکا کردیم بخوای کلان بخوای سریدی بخوای یوش بخوای فاربی برای گوشت بخوای برای بستن همه این نمودی بخوای هست ویدیو را تاخرش تماشا کنیم معقول باشه لایک اگر شما در کانال ما مهمون باشین حتما پادپисаться کنین رفتیم انا بسم الله الرحمن الرحیم سر کردیم ای بخوای کلانی فاربی مانا 13000 گفتسته بود سودو میشود بزرگ تو 12000 نرخ کردم نه بقره نه بقره достаточно фарбе шудага барои гӯшт тайёр 12000 бозор нарх кардам ма буқаи фарбе 13000 бу савдо мешавад бозор 11900 нарх кардам мана ишам буқаи фарбе тайёр барои гӯшт мана ягон ҷои камбудиш мондагӣ нест мана достаточно фарбе шудага на буқа барои боқидан буқа ай дӯсти ноҳияи дӯстиян ай дӯсти мана қои химо 13000 бо савдо мешавад бозор 11 чанд кард 10 нима 10500 бозор нарх кард буқа 1 сола 8 моҳа на буқаи калони фарбе 2 сола шудагӣ нест қариби 2 сола 15000 бо савдо мешавад бозор 14 када бозор 14000 нарх када мана додагиш нест буқаи фарбе барои гӯшт тайёр на буқаи калони зотии карпат 20000 гуфтеста бо савдо мешавад бозор то 16000 нарх када мана калонтарин буқаи бозор мана буқаи калони навбатӣ 16000 бо савдо мешавад бозор 13.5 то 14000 нарх када мана шам буқаи бад нест яке аз калонтарин буқаи бозор мана молик ҷа ака савхози файзалӣ на буқаи калонтарини бозор 22000 бо савдо мешавад бозор то 18000 нарх неози 18 савдо креста додагиш нест мана буқаи 2 сола аниқ гузаштаги аяка буқаи зотӣ карпат мана буқаи фарбе кал зард 12500 бо савдо мешавад 11.5 кад бозора бозор 11000 нарх када ай 2 сола гузаштагия ай 2 сола гузаштагия буқа 11000 бозор нарх када додагиш нест на буқаи месни парода шохош калта қариби кал 11000 гуфтеста бо савдо мешавад бозор 9200 нарх када сарша нишон мете мана буқачаи ёш примерно 1 сола 7500 гуфтеста бо савдо мешавад бозор 66 нарх када мана буқача мана калонтарин буқои бозор 15000 гуфтеста бо савдо мешавад бозор то 13000 нарх када мана на буқаи ёш барои бастан тайёра қариби 2 сола гузаштагӣ буда 7500 бо савдо мешавад бозор 64-65 нарх кадаста мана бухо барои баста мана хитом медонед мана дута буқаи ёш барои бастан тайёр 8000 бо савдо мешавад бозор ичи накада оли мана хитон нақша мемонед мана буқачаи ёш примерно 1 сола 65 гуфтеста бо савдо мешавад бозор
то 58 та нарх кадай мона. Айхуда чанд пул ака? 83 сомон. 83 гуфтеста, бо савдо мешава. Бозор чанд кард? 73 бозор нарх кадай. Ровна 1000 сум поён нарх кадай мона. Чанд сола ин ака? 2 сола, қариби 2 сола. Ай 2 сола гузаштагӣ нест. Мана буқаи швед парода 8000 бо савдо мешава. Бозор 71 нарх кадай. Чанд сола ака? Як сола ду моҳа буда буқача. 71 бозор нарх кадай. Мана буқачаҳои ёш 68 ҳар душам. Мана иша 67 када? 58. 58 иша кадагия? 56, 57 иша бозор нарх кадагия. Мана дигимша. Буқача ёш 1,5 сола. швед парода 8000 гуфтеста бо савдо мешава. 73 74 бозор нарх кадаста мана. Мана буқача ёш оптум савдо 7500. Нечи қилди бозор буни? 13 14 qilaman. 63 64 6000 qanchadan qilyapti? Nay hardisha 6000 gufteста, bozor 10200 kada. Bularchi? 12 7000 ana chekada. Ha, no 61 62. Bozor nechidan qildi? 6000. 6000 dan ha. Uchtasini, shundaymi? Yo'q, bu manalar. Mam 2 tane. Men 68 qilaman, katta 7000. Ha, buni 68 qilgan, shundaymi? Ditara, dita baynangira 68 kada, isha 7000 bozor narx kada. Qachon 8000 gufteста. Buna dita buqay yosh baroyi bastan 8000 ham. 8000 bu savdo meshava. Haftada chandi kad? Yo'q, daimoy partiyasi qism olib bering. 7600 bozor narx kada mana. Примерно 1,5 сола гузаштаги ҳам бухо ардишам. Вақти кунҷорахӯри шомадага. Моли куҷа ака? Чапаев. Моли Чапаев. Мана буқача ёш чанд солаи? 1 сола гузаштаги? 8 sola. Не. Ай 1 сола нав гузаштаги ака. О, 1 сола 8 моҳ. 14000. Не, 7000 гуфти ака. 7000 гуфти 63 када? 64 64 када истемона. Я 150-80 кило бордора. Иди усак бас. Живой вес? Мана буқачаи зоти 8000 гуфтеста савдо мешава. Бозор 7600 када? 7600 бозор нарх када. Иш чи? Ҳамун нарха? Ишам 7600 ишам нарх када, додагиш нест. На буқачаи ёш қариби 1 сола 5000 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор 4800 нарх када. Агар рост боша. Бафирам максимум 4500 кадагиян. Айвай боло не. Мана буқачаи ёш чанд моҳа ин? қариби 1 сола буқача 35 3500 савдо мешава. Бозор 3050 3000 нарх кадаста. Мана гунаҷинак 48 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор 43 44 нарх кадаста. Гунаҷинчаи ёш 1 солам шидаги неса? 1 sola. қариби 1 сола буда. Мана буқачаҳои ёш примерно 1 сола буқачаҳо 5000 бо савдо мешава. Оз 1 минут ака. 5000 бозор 4300 нарх кадаста, додагиш нест. Мана буқачаҳои ёш примерно 1 сола. Наи 6000 бо савдо мешава. Ози савдо кадаста чанд кадай намедонам. Наи 6500 ишам бо савдо мешава. Чанд кадай амирака? 5 мана калонша 5 кадай, додагиш нест. Ин сафед чанд пул ака? Ишам 6.
چند کات بازار میره 6000 بازار نرخ کرده دتا قناجین یا بقچه 3000 3000 ایشم 3000 چند کات قناجین ورا 2600 نرخ کرده بقچه 4500 bu savdo میشه چند کات بقچه را 7500 بقچه را نرخ کرده اومدم بلا